Hasta ekiyor. Bir kuşun yagun nafar bulduruyor. Bat kavzını sarfinin kalibi çana kalmış havuzir. Салом алейкум бародарои азиз, дӯстои гиромӣ. Рӯз дигар қариб 1 соат меша ки як модар мара мунтазирай. Ҳамин офиси бачаҳо, пеши бачаҳои компанияи даво мара ба сироғи мо омадааст. Пеша ки мо намедонистем ки модар меояд. Аҳволи модар як бор бинем ки поҳоша нишон ка як бор. Ва ҳамин аҳволаш қати модар барои кӯмак омадааст ки ягон дастгирӣ кунем то ин ки леҷа ҷарроҳиша бигзарона. Бемории рагҳои хунгард доранд модар. Ҳамин хун фақат дар поҳошон ҷамъ мешавад. Баъд модар мегӯяд ки поёни поҳом, кафҳои пом ҳамин хеле хун ҷамъ шидагӣ вуҷуд меорад ки раҳ мегардам, хаёл мекунем ки тагои пом лоиқатияе. Ози модар ҳамиҷа худшай шумода муроҷиат мекунад ба қадри имкон. Мо ростига иқараҳ модар омадай боз видео кунем, монтаж кунем, я рӯз дига бимонем видеора бораи ҳамин хотир ин корро намекунему. Хостем ки ҳамин ҳозир гирифта навор кунем. Ва модар қатишон карта дошта будиям. Карташа ҳозир нишон метиҳем шумода. Видеоро максимум поделиться кунем, паҳн кунем, бисёри одамо бибинам, то ин ки зиёдтар барои модар кӯмак расонем. Ва иншоалло ки савоб мегирем. Ҳозир ма модар яду кайдма гап қати шумо гап мезанам, ама гӯш кунем гапҳои модар. Карти аввал дар бачаҳои ширин, ман як занаки 60 сола модари шумо. Ай шумо илтимос дорам ки барои ҳамин касалии хун мана камтар кӯмак кунем. илоҳим баракат ёбе бачаҳо парвардигор. лекин ҷарроҳӣ макунам ки бисёр ман азоб мекашам шаву рӯз. дар амони худо бошед. Бародарои азиз, чиқаде ки мебинед чанд нафар ҳастанд? 105 105 нафар бародар, дӯстои азиз. Ҳозир ҳамин модар пешиндай, ҳамин картаи модарай. Гир номер азид инҷа умидҷон ҳарчи ина хел номерушай 5336 5336 6902 иҷа дар инстаграмам прямой эфир кардагим, дар ютубам, барое ки ҳар тараф максимум бисёртар мардум бубинанда. Рост буқаб рост буқаб ба инстаграм каҷра намеша. 5336 6902 2507 6548. дар карта меброяд Гулнура Ше. дӯстои азиз, модар дар ҳақиқат аҳволиш беҳад вазбинай. Дар Москва хеле шуд азоб мекаша. Инеҷа дар амира чикор кунем? Ягон нафаре ки мехоҳанд кӯмак кунанд, амира скриншот карда бигирем. Ин картаи модар 8 моҳ меша ки дар ҳаминҷо азоб кашида гаштааст модар. Карантин дар коронавирус ҳам шуда будем, почавай кор монда будан, хеле азоб кашидем модар. Ҳозир мо барои кадом кор бояд пула ҷамъ кунем модар? барои оператсия. Чанд сум гуфтагиам барои оператсия? 500 000 бояд ҷамъ кунем. ҳозир як комментҳои модар будай, ҳамроҳш овардай то ҳамин поён омадай, офиси бачаҳо 4 этаждай. Дига ҳамн поёна биромада наметавонад бечора. Баъд ба зур то ҳамин боло биромадем. Ма дига фикр кардам ки ҳамин худшак прямой эфир кунем, ма ҳозир видео запис кунем, баъд чанд рӯз бигзара, байра баъд сар монтаж кудумон ҷои кор фаъолӣ бад мешавад. ин ҳуҷҷатҳои модарай барои хуну барои ҳамаи чиз пурдага. хайк ман доктор нестам, нағз намефаҳмам. обследованиёша ҳамаи ҳамин ҳуҷҷатҳои ҳамин модарай. инаҷа рентген кардагиай поҳоша. хулосаи гап, документҳои модар ҳаст. бояд пул ҷамъ шава ки модар табобатша бигирад. ман ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки наворро поделиться кунем.
зиёдтар мардум модароям бибинанд ва модар да кӯмакшона бирасонанд. Чанд кас ҳаёзи хумона нигоҳ кардааст? 86 нафар. 86. 100 чанд нафар буданд. Да, оли мумкин ягон одамои нав омадагиянд, фақат мара гӯш кардааст. Я пешмода як модар шудагие ки амхел почувош варам кардагие. Ба зур то ҳамин пеши моро модар расид. Мехоҳад ки мо кӯмакш кунем модара. Ягон роҳ нестае дига ки муроҷиат накунам. Модар хеле маҷбур шудагие. Дар ин ҷа ҳеҷ кас надорад дар ин Москва. Ва ягона нафаре ки мешиноса кӯмакш мекунад ин мо будаем. Ба ҳамин ҷаро хиста омадааст. Ман хабар надоштам. Ман ягон 1 соат аз ҷа дур будам. Қариб 1 соат бо маро мунтазир шуданд. Ҳайки инҷо ман хиста ба ҷаро омада расидам. ина модарҷон як бор дигар муроҷиат кунем. Бачаҳо қадри шуморо гӯш кардаистанд. Дастагиш микрофон. бачаҳои ширин, ман ҳаминҷа ба кӯмаки шумо интизорам. ҳамин касали мана ёрдам кунед ки ман оператсияма гузаронам. ай шумо илтимос дорам илоҳим ҳамата дар амони худо нигаҳбон шава. дар почаҳотон хор назана, бараката дар сартон резона. дар кӯмаки шумо интизорам. инами ҳозир модар карташа хатиш оварда будай. ина мо гирифтем карташа хел навистем калон штоби шумо бубинем. инаи картаи худаш ва картаи беном айку ному фамилияш намебироям. хали карта доштай номаш мебироя Гулнора Ше. дӯстои азиз, модара кӯмак кунем, дастгирӣ кунем ки модар то ки бутона бемории худша табобат кунад. умедвор ҳастам ки иншоалло ёрдам мекунем. барое ки мо чанд нафареро ки кӯмак карданӣ шудем, ҳамаш ба дастгирии шумо буд, кӯмак кардем. иншоалло умед дорем ки иншоалло нағз мегузаронем, нағз кӯмак мекунем. дӯстои азиз, дигар хай чӣ бугум? ҳаматон дидаистем аҳволи модара. ина пешмонда омада шиштааст. пули камтарак нест ки мисол 5-10 ҳазор боша ки мисол ман худам кӯмак кунам, шуморо мисол гаранг накунем. барои модара кӯмак кардан, барои оператсияро гузарондан, ин чӣ хеле ки мебинем, ё модар худаш мегӯяд ки ё устухони зиёдӣ ҳастанд ки сахт дард мекунанд. бинем ки сирғ шудай модар пиёда раҳ гашта сирғ шудай раҳ гашта наметавонанд, сахт дард мекунанд. почаро варам кардагиш бинем чӣ хеле варам кард. и порам ҳамин хелай, ишам ҳамин хелай. барои оператсия кардан, барои модара табобат кардан дар больница дар больница вай гуфтиянд 500 000 рубл гуфтиянд. то қадри имкон мо тонем модара кӯмак кунем, хуб мешавад. модар мегӯяд ҳамин тагои пом хун ҷамъшудагӣ буд, наи раҳ мегардам, хаёл мекунам дар дуруни лои раҳ гаштаистам. як ҳолати бада, як ҳолати безебаи аллоҳ ягон каси шуморо дар ин аҳвол гирифтор накунад. дуо мекунем ки ҳамаи шумо соҳу саломат бошен, сарбаланд бошен ва модар муҳтоҷ намебуд, зурш намеомад, пеши мо намеомад, муроҷиат намекард. умедвор ҳастам ки видеоро максимум поделиться мекунем, дастгирӣ мекунем модара, карташ дар дасти худшай, сум ҷамъ шудан мегирад, сум ки ҷамъ шуд, модар оператсияшо мегузаронад ва ҳамаи мо шумо савоб мегирем. ман ранги шумоҳои модара якум бора пеш дидаистам, намедонам, намешиносам модара, вале ҳар нафаре ки назди мо барои кӯмак омадагӣ бошад, мо ягон вақт ягон маротиба ноумед накардаем. дӯстои азиз, ба ҳамин хотир модара ҳама каса иншоалло кӯмак мекунем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, баракат дар касбу кортон. илтимос мекунам видеоро поделиться кунед дар тамоми группҳои WhatsApp, Facebook, куҷое ки набошад. иншоалло савоб мегирем. ва модар бачаҳо як бор дуоте ба ҳамин хатир видеоро маҳкам мекунем. илоҳи муъмин ҳаматона дар паноҳи худаш нигаҳбон шава, бараката дар сартон резона. ҳама вақто соғ омаде саломат баргардераве. пулои ҳалоли кор мекардагитона хонаи худоро зиёрат кунед, ба муроду мақсадта расед. аллоҳу акбар. ина дӯстои азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. эфирро маҳкам кунем.